Аманда салом алейкум дӯстон, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯз чоршанбе, яъне ки хабарҳои оқи падар аст ки як нуқта гӯям агар шукур аст. Ростам касёли хубам. хабарҳои оқи падар аст ки лайк монданро фаромӯш накунед. Давом метиҳем барномаро. Яке аз беҳтарин амалҳое ки шахси мусалмон метавонад анҷом бидиҳад чие? албатта ки сафар ба хонаи Аллоҳ ва ин чиз ба ҳама шахси мусалмон муяссар намешавад. нафароне ки имконияти иҷрои ин беҳтарин амалро доранд чӣ кор кунанд? ин беҳтарин шанс аст. муроҷиат мекунем ба ширкати Парвозавия. тамоми усулҳоро ба шумо мефаҳмонанд. ба ҳаҷи умра ва фарзӣ ҷои худтонро зайнид мекунем бо беҳтарин шароит ва нархҳои дастрас. марҳамат, фақат ба ватсапҳои ширкати Парвозавия муроҷиат кунед. 185% бовари қатъия дӯсто, муроҷиат кунед. Ростам касёли хубам. хабарҳои оқи падар аст ки У него тот, а я такая на стуле сижу. И потом он говорит: Алена, присоединяйся. Я такая, ну все. Потом он такой, вот это, Катя у него я ему животик целую, потом все наоборот. Катя у него вот так уже. Такую придумать историю, кошмар, сказка. Что скажете? И даҳшатай бародаро, даҳшат. як ҷумла қати метавонам бугум ки даҳшат, дига ман ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам дар ин бора. шумо ягон чӣ гуфта бутонед, марҳамат, комментария дар ихтиёртон. ҳатто ман инро тарҷума намекунам. Ростам касёли хубам. хабарҳои оқи падар аст ки ҳиндустон кишваре ҳастае ки ба ҳама расму русумшон одаморо рӯз то рӯз ҳайрон мекунанд. бо он нигоҳ накарда ки шумо киноҳошона тамошо кунед ё ки ягон расмошона дар барномаҳо бинен, бозам пайдо мешава корҳое ки боз шуморо ҳайрон мекунад. дар инҷа нигоҳ мекунем, мисол тарекаи оша гирди калаю тов додестай, типа ман дорам та надори, эни рехтишку тага Тамоми чизит бишам биё. чико кадестай фу пу Фу. ай блин. тамом арӯз ҳалиш кардан дар кор, дар ҷои и арӯз дига арӯз дар кора. ҳаста ягон хоҳишманд. Ягон касмара ба як айфон як Lexus бигирам. лангули тира намегум охам киҷои ранҷи сар даравда. Ростам касёли хубам. хабарҳои оқи падар аст ки чӣ гуна ки шумо медонед, мо як чанд муддат шид оғоз кардагем ҳамкориро бо ширкати Осмони Соф ки ино доранд билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон бо нархи хеле ҳам дастрас ва ҳамчун агар айноми канали Муҳаммад Шарипов муроҷиат кунед бо скидка мекунанд ва ба ғайр аз ин ҳамчун шумо метавонед ки сарҳад бигзарем бо ин ширкат, тезтар, осонтар ва бехатар, чунки ба воситаи самолёт мегзаронанд. Время летит, самолет улетит. марҳамат, муроҷиат кунед. ширкати Осмони Соф. Ростам касёли хубам. хабарҳои оқи падар аст ки чӣ гуна ки шумо медонед бардора, имрӯзо хеле ҳам зиёд шидагиян одамои ба ном эксперт ки дар ҳар гуна корҳо курс мекушоянд ё ин ки ягон каса ёд метиҳанд. мо шумо медонем ки одаме ки дар як соҳа курс мекунад ё ки як чиза ба як кас нишон метиҳад, аввалан худаш бояд ҳамун кора кардагӣ бошад. мисол мегирем, ман курси блогерӣ дорам. аз соли 2017 ин ҷониб ман блогерам, медонам ки чиро ман пешниҳод кардастам, медонам ки чӣ гуфтаистам. эксперт дар кори худат. лекин бештар нида экспертҳое мебароянд ки дар нохунак экспертанд ва ягон статья, ягон китоби падари бою камбағал ягон кас дигара мехонанд, баъд дар асоси ҳамун ремейк мекунанд корои худшона, гапҳои ора камтар тов дода тағйир карда мебуранд одаморо тавсия метаҳанд барои миллионер шидан, ки дар аслша агар бигирем аз кисаи ҳамон одамо миллионер шиданиянд. ва чунин як одама гӯш мекунем ки чӣ мега. сухани дыздӣ ҳамеша тра шарманда мекунад. гӯш кунед ака. Для тех, кто не знает, кто такой Рокфеллер, И кто же такой Рокфеллер? Ну-ка. касе ки намедона мега Рокфеллер кия, яъне ки ҳоло ба мо шинос мекунад Рокфеллера. это первый миллиардер в истории, и он сделал свое состояние. Как он сделал? яъне ки якум миллиардера мега дар таърих ки чӣ гуна кардаи миллиарди хича ҳоло мефаҳмонам. Когда продавал подешевле и покупал подороже акции. шунавиден? Нашнавиден? Нет. як бор дига айсҳар бугу чӣ кор кардагия? Когда продавал подешевле и покупал подороже акции. Ты кидал.
агар касе нафаҳмида бошад тарҷума мекунам, мегӯяд ки арзон мефурӯхту қимат мехарид. чира мешавад ки арзон буфурӯши қимат бихарӣ ва миллиардер шавӣ? мада бинависен. ина тасаввур кунед, ина ҳамин одаморо пулкоркунираву миллиардер шидана нишон медиҳанд. یک نقطه بیا مگر شعور است کورسی که مای خدم نیستی خبرهای اوکی پدرسکی ман кини замина ма аниқ мефурӯ мекарад. سلام علیکم شیخ. باروا خدمت تدگی ما ما باروا ما خدمت چی دارم اکجا ما خدمت تدگی ما که اکا بخدا خدمت تدگی ما پاسپورت دارم اکا زرداد ما که رفتن نکنم خدمت اکا так тасаввур кунед ки дар 30 секунда видео як намуд ашибка бисёре ки хоб биёед дар таҳлил мегзарем. якум سلام علیکم شیخ. кадом шеф? якум хизматкардагӣ шеф намега. дуюм хизматкардагӣ одам ё ки дар ягон корҳои ҳарбию чизӣ боша медона ки бегалавнои убор чез намедиҳанд. дута باروا خدمت تدگی ما که ما باروا ما خدمت چی دارم дута саволое ки кай барвақт ям маълумае ки одам неопределённост ай дурӯғша нишон мета дар куҷо ишам ҷавоб надорад. اکجا ما خدمت تدگی ما که اکا بخدا خدمت تدگی дӯсто ҳамин хислата партоен дар ҳолати дурӯғ гуфтан ҳаракат мекунед ки дурӯғтон бигзара ва истифода мебарен аз қасамҳо. ин кор хеле ҳам хатогии калон дорад. истифода набарен қасам. хубтараш дар веб канали ма дуроен ки ман дар бораш пурратар охири видеода гап мезанам. бибинен ки дурӯға чӣ гуна қапида мешавад. дар ҳолати дурӯға чӣ гуна қапидан шумо ёфтен, албатта ки шумо худтон ҳам ҳаракат мекунед, наген дурӯғ хубтар. پاسپورت دارم اکا хизмат кардагӣ мегӯянд ки паспорт дорам. паспорту ба хизмат кардан чӣ дахолат дорад? زرداد ما که رفتن نکنم خدمت اکا не охирда гуфт ман рафта наметавонам хизмат. барои ин кора кардан аввалан албатта ки ман гуфтае нестам ки бигирезанд ё ки ягон чиз дига аз хизмат, лекин роҳиш ҳастае ки чӣ гуна гап зане ки дар чунин қапқон наафтӣ дар вақти суҳбат кардан ки дар охириш бобхези бигӯӣ ки аввал дар гуфтӣ хизмат кардагӣ баъд охириш бигӯӣ ки ман рафта наметавонам. ҳамаи ира дар веб канал бардорам. мо дар чунин масъалаҳо суҳбат мекунем, чунин масъалаҳоро разбират мекунем. веб канала ссилкаш дар якум комментария бо. дар охир ман пурра гап мезанам, яъне ки мо як навбарӣ дорем дар рӯзи рафтаисай 250 000 байни обуначиҳо тақсим мекунем. дар ин бора охирда гап мезанем. یک نقطه بیا مگر شعور است Просто ما کازیولی خوبم. خبرهای اوکی پدرسکی Tarkını kırıtora, kırıtovu mefora, kalafırda kırıtovu edveyn oymaza doğra. Tarkını kırıtora, kırıtovu mefora, kalafırda kırıtovu edveyn oymaza doğra. дар ҷа ҳастаи бисёр чизое ки одама ҳайрон мекунад. якумаш ки охирон одаме ки 25 мисол агар ки буса карданӣ биёя и занака чӣ гуна бу мебошад. як тарафи дигараш а дигараш ки и чӣ нағмае, лекин иш чӣ нағмае ки гарданбанд ай пул. ма дидагӣ будам гарданбанд ай дилонаву анҷир, лекин аз пул надида будам. Просто ما کازیولی خوبم. خبرهای اوکی پدرسکی Дим, погоди! Че? Дим, я передумала. Пусть дети дальше тут спят. Да? Да. Кириллу надо назад кровать все собрать. Ну, сейчас попробую что-нибудь сделать. Давай, потому что время уже 7 вечера, Дим. И матрасы неси обратно. Потому что скоро спать ложится.
Все, давай. Суперклей нужен? Нет? Суперклей. Ему нож нужен сейчас. Просто для... Чтобы картошки почистить. Вот почему мужики умирают раньше, чем женщины. Представьте себе, что попросила или заставила его, я не знаю, как это произошло до этого, разбирать мебель. И он разобрал мебель. Так разобрал, что, то есть поломал, все сломал. Потому что им надо было выкинуть это. После того, как он закончил, она говорит, надо собрать обратно, потому что она передумала. И спрашивает, нужен ли ему суперклей. И все это снимает на камеру. Типа это весело. Да, мужику респект за его нервы, но жену... Давай лучше пропустим этот момент. Просто сама козёли хубом. خبرهای اوکی پدرسکی. Переворачиваем, крутанули. Пошел водоворот. Инновационная турбулентно-жидкостная установка «Оживитель воды», состоящая из 2 пластмассовых пробок. Цена 500 рублей. Первый водоворот в правую сторону мы прокрутили, второй водоворот в левую сторону мы прокрутили. Стирается вся информация, которая записана на воде. Ныне любой поклонник альтернативных наук знает, что у воды есть память, что каменная соль, рассыпанная по карманам, притягивает удачу, а бумажка с магическим кодом, приклеенная на мобильник, спасает от радиации. На телефон, вот эта маленькая марочка, это 1500. Любое больное место приложили, и все у вас уже прошло. Какие вы молодцы! Еще одно замечательное ноу-хау – стеклянный стержень для бесконтактного массажа мозга. Приклеит какое-то что-то за... короче. Вот это, здесь написано мое имя и имя канала. Можете носить с собой. Не будете такими дебилами. Да, мамонты вымерли. Но дебилы нет. Просто сама козёли хубом. خبرهای اوکی پدرسکی. شد أعصابك شد قد ما فيك. من نمیدونم دوستا در اینجا چی رخ داده است، یعنی که این در بیمارخانه یا اینکه چگون خیلی پسیخیچسکی دیوانه نشان دادگیه یا اینکه جین زده، چون این حالاتو در حالاتو همیشه و که بعضی آدمو گویا جین زده ها را میبرن ردی کانتنت ساخته میکنن، چون این کارو خیلی هم زیاد هسته در اینترنت. ایش من نمیدونم کدام حالته، لیکن همین دخته رول بازی دسته. شما در اینجا ممکن سوال بتین که از کجا ما میفهمم که همین دخته رول بازی دسته؟ بیاین شما فکراتون در کامنتر بنویسین، 5 ثانیه وقت میتیم، بعدا من میگم برای چی. دیگه از پس شما میتونین که آنالیز کنین. 5 4 3 2 1 نویسین. انا که تماشا کنین. اگر که دخته جین زدگی باشه، مثلا در حالت یگان هستن دیگری باشه که حرکت خودش کنترل کردن نمیتونه، درست؟ یعنی که برای چه خاطر این طرف و طرف پرده است، پشت بازی کرده است، یعنی که حرکت خودش کنترل کرده نمیتونه. راست که حرکت خودش کنترل کرده نتونه، پس از کجا میفهمه که در وقت لینگک زدن کرتاش بالا شده و جاهای مهمترش خوبتر نمایان نشده و همو لوی کرتاش پایان میکنه. این حرکت کی کنترل میکنه؟ این حرکت البته که خودش کنترل میکنه. پس معلوم میشه که کنترل حرکت در دست خطای روتا سیاه کرده سی. گمشه. Ты что сделал? Просто сама козёли хубом. خبرهای اوکی پدرسکی. دوستا در اینجا برنامه با پایان میرسه. فکرایتون رو در کامنتر بنویسین، لایک موندن فراموش نکنین و در آخر چه خیلی که گفتم درباره ویب کانال گپ میزنیم. یعنی که ما розыгрыши сар додагием ки 250,000 рубл да приз дора, лекин муҳимиш оне ҳастае ки ин конкурс нест, яъне ки шумо дар инҷа билет намехарен. пас шарти бозӣ чиай? барои ғолиб шудан чӣ бояд кард? чӣ гунае ки шумо медонед, ман дорам вип канал ва ҳамчун дора вип канал Салом Тиҷи, ки дар ин каналҳо чунин барномаҳо мегзара. мисол мегирем вип канали ман дар бисёр видео гуфтагием ки муҳит хеле ҳам сахт опасния. дар аслам бисёр одамо медонанд ҳамин кора. табиатан ӯро ҳеҷ кас психологияро наомӯзонда. барои чӣ одамое ҳастанд ки тарафи ноҳаққа тарафгирӣ мекунанд? ҳаматон ҳамин кора мекунен
дар ҳама кортона мекора мекунен ва ҳаррӯза ҳам мекора мекунен. Дар табиати ҳар як одам ин хатогӣ ҳастае ва оҳиста оҳиста агар муддати ҳафта моҳ ҳамин кор давом кунад, ӯ тамоман аз ақли худаш мебарояд ва ақли ӯ вобастагӣ мекунад аз ана ҳамин гурӯҳ. Мозг дар сари хитае, но идораш дар сарит нест. А канали Саломтиҷӣ боша ин гуна. зиндагиро дар замони мо бидуни ӯ тасаввур карда намешавад. ҳама орзуи ӯро дорад. ҳазорҳо нақша мекашем ки чӣ хел ӯро ба даст орем. баъзеҳо ба хотири ба даст оварданаш ба ҳама кор қодиранд. вай қудрате дорад ки ҳамаро ба ту дӯст ё ин ки душман гардонад. ин чист ки дар зиндагии мо ин қадар муҳим аст. бозӣ миёни обуначиҳои ана ҳамин каналҳо мегзарад. касе ки дар ҳамин каналҳои мо подписатсанд ки ссилкаҳош дар якум комментария закрепи чидагиай, метавонанд иштирок кунанд дар ин бозӣ ки шоҳҷоизааш зиёрати хонаи Аллоҳ ҳастае ки мо вобаста кардагем ба ширкати Парвоз Авиа. ин бародар тамоми расходашро ба калам мегирад. агар як шахсе шидӣ ки приза биридиву намехоҳӣ рафтан, чунин ҳолатҳо мешавад. ту метавонӣ ки рохати хита фурӯшӣ, мушкил нестае. А боқӣ мондаи маблағҳоро мо чӣ гуна тақсим мекунем? хотиррасон мекунем ки то охири ҳамин моҳ пеш аз соли нав разиград мешавад, сумура мо тақсим мекунем. обуначиҳои ин каналҳо медонанд. ссилкаи каналҳо дар якум комментария. обуна шавен. хоҳиши иштирок дар розыгриш дошта бошен, иштирок мекунед. агар хоҳиши иштирок ҳам набоша, контентҳои хеле ҳам ҷолибу муҳиму дар кориянд дар ин каналҳо. видеоҳои нави дар рӯи экрани шумо бидара фаромӯш накунед тамошо карданша ва касе ки мехоҳад блогер шава, марҳамат, ссилкаи курс дар рӯи экрани шумо. аз дараҷаи оғозкунанда то ба профессионалӣ дилхоҳ савол агар дар шумо пайдо шава барои блогер шудан, аз ин курс дастрас карда метавонед. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.